дар доираи барномаи омӯзишӣ оид ба пешгирии ҳолатҳои фавқулода ва оқибатҳои он кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар мувофиқа бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи мудофиаи гражданиро дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ роҳандозӣ намудааст. инчунин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ноҳияи шаҳри Нав ба таври намунавӣ бо иштироки роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорони соҳа ва иштироки бевоситаи гурӯҳи наҷотбахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гашт. нахуст дар саҳни муассиса бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав ҷамъомад баргузор гашта, маърузаҳои омӯзгорон ва намояндагони ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳия дар мавзӯи роҳҳои ҳифзи хонандагон дар ҳолатҳои фавқулода шунида шуд. бо садо додани бонги хатар амали намунавии хонандагон ҳангоми рух додани заминларза, оташ гирифтан ва ба вуқӯъ пайвастани садама дар иншоот оғоз гашт. хонандагони синфҳои болоӣ ба гурӯҳҳои наҷотбахши ёрирасон ҷудо гашта бо чусту чолокӣ дар амалиёт иштирок намуданд. дар ҳамин лаҳзаҳои ҳассос кормандони қисми оташнишонӣ, ёрии таъҷилӣ ва гурӯҳи наҷотбахши кумита оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо автомашинаҳои махсусӣ гардондашуда дар ҷойҳои ҳодиса ҳозир шуданд ва барои рафъи оқибатҳои заминларза кӯмаки амалии худро расониданд. мақсад аз гузарондани чорабинии мазкур баланд бардоштани савияи дониши хонандагон ва тайёр намудани коргарону хизматчиён, яъне омӯзгорону коргароне ки дар муассисаҳои имрӯз кору фаъолият мекунанд, онҳо ба нерӯҳои ғайриҳарбӣ шомил ҳастанд ва дар ҳама гуна ҳолатҳои фавқулодае ки хо дар ҳудуди муассиса ва хо дар ҳудуди ноҳия рух медиҳад, онҳо барои пешгирӣ ва бартарафсозӣ вазифадор ҳастанд ва барои омода намудани онҳо чунин чорабиниҳо рафта истодааст. чорабиние ки имрӯз ҳамчун чорабинии намунавӣ дар муассиса рафта истодааст, имрӯз дар синфҳо дарсҳои кушод, яъне хонандаҳо имрӯз ба худ як дониши назариявиро қабул карданд ки онҳо аллакай дар вақти ҳолатҳои фавқулода омода ҳастанд ки дар ҳама гуна ҳолатҳои фавқулода чӣ хел амал кунанд ва онҳо имрӯз омода ҳастанд ва инчунин нерӯҳои ғайриҳарбие ки имрӯз дар ин ҷо аз ҳисоби коргарону хизматчиёни муассиса амал карда истоданд, онҳо аз иҷрои вазифаҳое ки дар самти ҳолатҳои фавқулода ба зиммаи онҳо ҳаст баромада тавонистанд. дар муассисаи таълимӣ дарсҳои кушод дар мавзӯи роҳҳои ҳифзи хонандагон аз оқибатҳои садама, амали хонандагон ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ва ба худ ва ба дигарон расондани ёрии аввалини тиббӣ ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода гузаронда шуд. аз ҷониби маъмурияти мактаб, шуъбаи маориф ва ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба беҳтарин иштирокчиён ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд.